ба ҳама салом дӯстон. имрӯз видеои мо дар бораи Ювентус ва хусусан ситораи ин даста Криштиану Роналду хоҳад буд ва бояд қайд кард ки дирӯз Ювентус ба таври ҳангомавӣ дар чемпионати Италия аз Латсио бо ҳисоби 3-1 шикаст хӯрд ва ягона голи Ювентусро маҳз Роналду ба сама расонид. Акнун Латсио дар ҷойи севуми ҷадвали серия А қарор дорад ва аз Ювентус ҳамагӣ 3 хол қафо аст. Интер бошад пас аз мусовӣ бо Рома ҳоло ҳам дар ҷойи якуми ҷадвал 2 хол пеш аз Ювентус қарор дорад ва имрӯз чун одат ман ба шумо интервюи тренери Ювентус ва якчанд футболбозои дастаро пас аз ин бох омода кардам. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро меёбед. Силкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Агар боз дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод тач фуд нависед, ба шумо 6500 рубл бонус медиҳанд. имконоти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. дар ин бозӣ ҳам ҷиҳати хуб буд ва ҳам ҷиҳати бад. аз ҷиҳати хуби бозӣ ман онро қайд карда метавонам ки мо назди дарвозаи Латсио бисёр лаҳзаҳои хатарнок созмон додем. мутаассифона бисёре аз ин лаҳзаҳо ба гол анҷом наёфтанд, зеро футболбозон аз ҷиҳати психологӣ зери фишор қарор доштанд. аз ҷиҳатҳои манфӣ бошад, бояд бозӣ дар хати ҳимояро қайд кард ки ин чиз бештар ба чашм аён буд. бешубҳа ман чунин мешуморам ки ҳар бозингаре ки дар состави мо ба майдон баромад таҷриба ва маҳорати хуб доранд, аммо вазифаи асосӣ дар сохтани тактикаи бозӣ ин ҳамдигарфаҳмӣ байни онҳо мебошанд, то механизми даста мисли механизми соат кор кунад. ин суханони ман бештар ба хати ҳимояи мо дахл дорад. имрӯз мутаассифона онҳо ба хатогоҳи бисёр роҳ доданд. фикр мекунам худи шумо алангаи оташро дар чашмони Роналду мебинед ва фаҳмида истодаед ки ӯ мехоҳад беҳтарин маҳоратҳои худро дар майдон нишон диҳад. хушбахтона вақтҳои охир ӯро дарди зону азият намедиҳад ва рӯз аз рӯз ӯ суръати пештараашро барқарор карда истодааст. ман беандоза хурсанд шудам вақте имрӯз дар майдон бозии ӯро тамошо кардам. дар пеш бозиҳои муҳим бисёранд ва қисми муҳими сезон наздик шуда истодааст. мо бояд барои беҳтар кардани бозии худ боз ҳам бисёртар кор кунем. ростӣ мо натавонистем зидди бозии рақибонамон истодагарӣ кунем. бозии мо баробар нагирифт ва ин чизи муқаррарӣ аст, зеро ҳарифи мо Латсио аст ва ҳамзамон ин чиз хуб нест, зеро мо Ювентус мебошем. онҳо ба мо сахт фишор меоварданд ва ба мо мушкил буд ки бозии худро нишон диҳем. мо барои Роналдо ғам намехӯрем, зеро имрӯз мисли ҳарвақта ӯ боз нишон дод ки чӣ тавр ӯ ташнаи ғалаба аст. ӯ ҳамеша баҳона меёбад то беҳтарин бозиашро нишон диҳад ва ба дигарон тасдиқ кунад ки ӯ чӣ қадар қадр дорад. акнун бошад ба қисми шавқовартарини видео мегузарем ва ин чиз ҳамон хабаре аст ки маҷаллаҳои испанӣ ва италиявӣ рӯзои охир бисёр дар борааш навишта истоданд ки аввалин шуда ин хабарро маҷаллаи ABC Yes нашр карда буд. тибқи маълумоти ин маҷалла, Роналду барои рафтанаш аз Реал ба Ювентус сахт пушаймон шудааст. дар ин бора худи Роналду дар суҳбат бо ҳамдастаҳои пештараш аз Реал нақл кардааст. Роналду ба ҳамдастагонаш гуфтааст ки агар ӯ дар Реал боқӣ мемонд, пас бешубҳа боз ду тӯпи тиллоии дигарро мегирифт, яъне солҳои 2018 ва 2019. ҳамчунин ӯ фаҳмид ки Ювентус ва умуман серия А Италия аз рӯи обрӯ аз Реал ва Ла Лигаи Испания хело қафо мебошанд ва ин маҷалла ҳамчунин хабар медиҳад ки Роналду ҳама ин гапҳоро ба ҳимоятгари Реал Марсело гуфтааст. хулоса дӯстон, бо гузашти вақт мефаҳмем ки ин хабар ҳақиқат дорад ё на. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё рафтани Роналду аз Реал амали дуруст буд ё ин ки не? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. аз ёд набароред дар канал обуна шуданро ки аз хабарҳои муҳим ва шавқвари футбол қафо намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гайров. хайр дар паноҳи Аллоҳ.